аз зеботарин чизе ки дар ин боб гуфта шудааст, балки аз гуворотарин чизе ки ба дили шахс мефорад, мисли насими форам дар гармоии офтоб. Он қиссае ки қозӣ Абубакр ибни Арабӣ, яке аз имомони маъруф, нақл мекунанд. мегӯянд ки Муҳаммад ибни Қосими Усмонӣ ба ман чандин бор чунин нақл кардаанд: ман боре ба Фустод, шаҳре дар Миср, онро ҳазрати Амр ибни Ос бунёд кардаанд ва он ҳоло яке аз гӯшаҳои шаҳри Қоҳира мебошад, расидам. вақте ба он ҷо расидам, ба маҳфили Абулфазли Ҷавҳарӣ, яке аз донишмандони маъруфи замони худ, рафтам. дар ҳамон маҳфиле ки ман иштирок кардам, Абулфазл ба ҳозирин чунин гуфтанд: паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам талоқ ҳам кардаанд, ила ҳам ва зиҳор ҳам, яъне ба ҳамаи ин корҳо даст задаанд. вақте ки маҳфил ба поён расид, ман аз пушташон рафтам. ҳамроҳашон як гурӯҳи дигар то хонаашон рафт. ҳамроҳашон ба хонаашон даромаданд, ман ҳам даромадам. ҳама дар даҳлез нишастем. вақте маро диданд, ба дигарон шинос намуданд ки ман ғариб ҳастам, зеро аз андоми ман маълум буд ки ман каси бегона мебошам. вақте ки аксари ҳозирин рафтанд, ба ман рӯй оварда пурсиданд: каси бегонаед? оё аз ман чизе мехоҳед? гуфтам: бале. ба дигарон хитоб карда гуфтанд ки моро танҳо гузоред. ҳама рафтанд ва мо танҳо мондем. ман гуфтам: ман имрӯз ба маҳфили шумо табаррукан иштирок намудам. шумо дар он гуфтед ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам талоқ карданд. дуруст гуфтед. паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам ба завҷаашон қасам хӯрданд. дуруст гуфтед. гуфтед ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам ба ҳамсаронашон зиҳор карданд. ин гап дуруст нест. чунин кор аз паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам сар назадааст. чун Аллоҳ мегӯяд: الذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. инҳоянд касоне ки ба зиҳор даст мезананд. Муҳаммад ибни Қосими Усмонӣ мегӯяд: ба он кас гуфтам: албатта зиҳор як сухани зишту бӯҳтон аст. бинобар ин ба ҳеҷ ваҷҳ дуруст нест ки он аз тарафи паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам содир шуда бошад. баъд Абулфазли Ҷавҳарӣ аз ҷой хестанд ва маро гарм ба оғӯш гирифтанд ва аз сару рӯям бӯса мекарданд: Аллоҳ ба шумо бар ин муаллим подоши нек диҳад. баъд ман аз наздашон баромада рафтам. вақте пагоҳ шуд, барвақт ба масҷид рафтам. вале дидам ки он кас аз ман пеш ба масҷид рафта, аллакай болои минбар нишастаанд. вақте маро назди дар диданд, бо овози баланд гуфтанд: марҳабо муаллими ман, ба муаллими ман роҳ диҳед. ҳама боло шуда сӯи ман нигоҳ мекарданд. Абулфазли Ҷавҳарӣ бо он ҳама шаъну шӯҳрат маро ҷеғ мезананд ва ҳамчун муаллими худашон муаррифӣ мекунанд. мардум ҳама сар бардошта бо ҳайрат менигаристанд ки ин кӣ будааст. ҳама ба ман нигоҳ мекарданд, донистан мехостанд ки ман кистам. баъд ҳама маро бардошта ба назди минбар гузарониданд. ман аз шиддати шарму ҳаё намедонистам ки дар куҷо қарор дорам. масҷид пур аз одам буд. ман пеши онҳо дар обу арақ ғӯта хӯрда будам. маро ба паҳлӯяшон шинонда, баъд ба мардум рӯй оварда гуфтанд: ман муаллими шумо бошам, ин кас муаллими ман мебошанд. дирез ман ба шумо гуфтам ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам талоқ кардаанд ва ҳам ила ва ҳам зиҳор низ аз он кас содир шудааст. касе аз шумо ба гуфтаҳои ман сарфаҳм нарафт ва маро ислоҳ накард. ин ҷавон бошад, маро шунида аз пайи ман ба хонаам рафт ва хатои маро ислоҳ кард. баъд гуфтанд: ман аз он сухане ки дирӯз ба шумо гуфтам, тавба мекунам, ба ҳақ бармегардам. акнун касе онро аз ман шунида бошад, онро ислоҳ кунад ва ба касони ғоиб низ онро расонад. баъд дар ҳаққи ман дуои зиёд карданду мардум ҳама омин мегуфтанд. ибни Арабӣ дар таълиқ ба ин қисса мегӯянд ки Аллоҳ шуморо раҳм кунад, бинед ки дини як шахс чӣ гуна матин мешавад.
ман бошам ба шумо мегӯям ки ба Аллоҳ ин дин матин аст. матонати ин динро танҳо ҳамон касе дониста метавонад ки ба маҷлисе мисли маҷлиси ҳамон шайх иштирок карда бошад. ин шайх бо вуҷуди ҳама шаъну шӯҳрати хеш, мартабаву мақоми хеш назди мардум боз ба хатои худ иқрор шуд. ислоҳи он хато аз тарафи кӣ? аз тарафи каси ношинос, маҷҳул. ба ҳамаи мардум бо овози баланд ки дуру наздик ҳама мешунавид, мегӯяд ки ман хато кардам. албатта ба ин кор танҳо касе қодир аст ки динаш матин аст. ба он чи дар назди Аллоҳ аст нигоҳ мекунад, на ба он манзалае ки назди мардум дорад. ибни арабӣ ба таъкид мегӯянд ки ба ин дини матин бингаред, бинед ки шахсе ки дар садорати мардум қарор дорад чӣ хел ба ҳақ сар мефарорад, дар пеши халоиқ ба хатои худ иқрор мешавад, парво надорад ки ӯро чӣ гуна кас ислоҳ мекунад. олим, нодон, шинос, ношинос, ба ҳамин гуна ашхос пайравӣ кунед, роҳи дурустро меёбед.